Салому алейкум дӯстон, паплинои дубайст ки аз садкӯ бори нав омад. Рангошон бисёрае. Дӯстон бисёриҳо дастсафка мепурсед, дастсафка надорем. Инҷа хитон ки бошед вибр кунем, барои ки инҷа ҳар хеле иҷоз 1 метр то 3-4-5 метре. Айсе болош аксарияташ дарз дорад, хеле ровна се метр бе дарз нестае. Баъд майдошам дорем, 1 поинам дорем, баъд 70 сантиметр то ним метрша 3-10 сантиметр, 45 сантиметр то 35 сантиметр, 4-10 сантиметр, 4 донаша. Дӯстон лайка дастгирӣ кунем, лайк подписатсия дастгирӣ кунем. Бо чӣ намуди материал ё ягон чизи дига дар кор шуд дар комментария нависем. Ай ҳамсоё камера мекунам, роҳитон мекунам. Лайка дастгирӣ кунем дӯстон. Борои навай метраш 10 сомонай. Кадоме ки меояд бо хез занг занед. Адресмон бозори Корвон, якум дарвозаи Пашарака, дасти рост, чорум рият, 119 дукон. Рӯбарӯи Шанхай бозор. Касе ки нафаҳмад бо занг зана пурса.